дар нақша буд ки ҳудуди шаҳри Хуҷанд 90 истгоҳи замонавӣ бунёд ва ба истифода дода шавад. То имрӯз яъне давоми 9 моҳи охир танҳо 34 адади истгоҳҳои замонавӣ бунёд гардид ки он аз рӯи нақша ҳамагӣ 38%-ро ташкил медиҳад. Сохтмони боқимондаи истгоҳҳои замонавӣ то андозае кашол меёбад. Ин ҳолат боиси нигаронии раиси шаҳри Хуҷанд Маъруф Муҳаммадзода гардид. Субҳи имрӯз санаи 19 август ҳангоми баргузории иҷлоси Маҷлиси вакилони халқи шаҳри Хуҷанд даъвати шашум раиси шаҳр дар ин бора изҳори андеша намуд. Вай гуфт: агар соҳибкор аз ӯҳдаи иҷрои вазифа яъне сохтмони истгоҳи замонавӣ набарояд, пас идомаи сохтмонро ба хоҳишманди дигар супоридан лозим, то кор пурра ба анҷом расонда шавад. Баъд як чизи ташвишовар ҳисоби нақша бояд ки истгоҳҳои шаҳр 90 истгоҳҳо нақша гирифта будем. Афсӯс ки то имрӯз ҳамагӣ 34 истгоҳ ба истифода дода шудааст, яъне ҳамагӣ 38%. Ана ин банди нақша чорабинӣ қафомондагимо нисбат дигар бандҳошро ин нақшагирӣ кор кардан накор. дар шаҳри Хуҷанд давоми 9 моҳи охир 510 иншооти гуногун мавриди истифода қарор гирифтааст ки маблағи умумии он беш аз 130 миллион сомониро ташкил медиҳад. Дар ин бора муовини раиси шаҳри Хуҷанд Аюб Раҳматзода иттилоъ дод. Бино ба иттилои вай ҳамаи иншооти мазкур ба истиқболи 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида шуда, баъди мавриди истифода қарор гирифтан 670 нафар сокинони шаҳри Хуҷанд бо ҷойи кори доимӣ таъмин гардиданд. дар рӯзҳои таҷлил аз ҷашни истиқлолияти давлатии муассисаи давлатии маркази ҷарроҳии дилу шараёни вилояти Суғд дар хиёбони Раҳмон Набиев, маркази савдо ва хизматрасонии замонавӣ дар хиёбони Исмоили Сомонӣ, бинои хонаи истиқомати баланднишонии хизмати риёсати кумитаи амнияти миллии вилоят дар хиёбони Исмоили Сомонӣ шаҳри Хуҷанд ва хатти нави истеҳсолӣ дар корхонаи дӯзандагии ҷДММ Насоҷи Хуҷанд мавриди ифтитоҳ қарор гирифтааст. дар давраи сафари чоруми худ ба шаҳри Хуҷанд аз ҷониби пешвои муаззами миллат ифтитоҳи бинои баланднишонии истиқоматӣ ва дар ошонии якум маркази ташхиси табобатии шифобахши аср ба истифодадиҳии хатти нави истеҳсолӣ дар ҷДММ Сайҳун ба истифодадиҳии хатти истеҳсолӣ дар ҷДММ Маҳмудов ва ифтитоҳи сехи қаннодии соҳибкори инфиродӣ Абдураҳимов дар минтақаи саноати шимолии шарқи шаҳри Хуҷанд амалӣ гардонида шуда боиси хушнудӣ ва сарфарозии сокинони шаҳри Хуҷанд гардид. бо баробарӣ ба истифода додани 510 иншоот дар шаҳри Хуҷанд нақшаи бунёди хонаҳои баландошёна наздик иҷро гардидааст. Раиси шаҳри Хуҷанд Маъруф Муҳаммадзода мегӯяд, агар боз 10 иншоот аз ҷумла хонаҳои баландошёна мавриди истифода қарор гирад, пас шаҳри Хуҷанд нақшаи солонаи худро пурра иҷро хоҳад кард. Яъне агар мо нақшаи соли 2020 иҷро кунем, нақшаи умумия мо аллакай бар зиёд 10 та зиёд иншоот ба истифода месупорем. Агар мо 473 ва 47 монда боқимондаги иншоотро ҷамъ кунем, агар 520 мешавад. 520 иншоот аллакай зиёд 10 та зиёд. Лекин мо соли 2021 низ муҳлат дорем. барои 2021 нақшаи иловагӣ тартиб медиҳем. боз бана иншоотое ки аз ҷониби соҳибкорон, аз ҷониби бана буҷети маҳаллӣ, аз ҷониби буҷети вилоят, аз ҷониби бана корхонаи муассисаҳо ё ки бана саҳмгузорон сохта мешаванд, рӯйхат карда нақшаи иловагӣ тартиб медиҳем. ба ғайр аз ин нақшаи худум ва нақшаи тасдиқшудагии баъзе камбудиҳо ҳаст. инҷа муассисаҳои таҳсилоти умумӣ сохтмони иншооти нава рӯйхат надаровадитон. Мачкали ки ҳама огаҳ аст, имсол мо дута иншооти нави таҳсилоти умумӣ яъне хусусия ба истифода додем. Айнан бошад мактаби Аркон ва дунёи маънавиёт. ҳисоботҳои дохил нашудааст. муовини раиси вилояти Суғд Анвар Яъқубӣ аз пурра набудани ҳисоботи маърузатчиёни иҷлоси сеюми Маҷлиси вакилони халқи шаҳри Хуҷанд даъвати шашум изҳори нигаронӣ намуд. Вай гуфт, бештари майдончаҳои варзишӣ ки давоми 9 моҳи охир дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд ба истифода дода шудааст, дар ҳисобот наомадааст. Аз ин рӯ супориш дод ки ҳангоми навиштани ҳисобот бо диққат бошанд. Teori so 177 naqsha, 130 shudagi avtobusga ازش 4 foiz. از سریع برنامه 510 نقشه 473 97 foiz های
लेकिन दाखिलाش به درآمده حاصل توی تحلیل کردیم نگاه کنیم اگر اون چیزایی که ما به استفاده دادیم و چیه شد بیان نقشه هم نیست خود امیسان میره کارخانه استحصالی 45 عدد میشه 8 شد идомаи иҷлоси сеюми маҷлиси вакилони халқи шаҳри хуҷанд масъалаҳои 1300 рӯзи меҳнати зарбдор ба истиқболи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон, масъалаҳои сохтмон, саноат ва энергетика, нақлиёту коммуникатсия, хоҷагии манзилию коммуналӣ, савдо ва хизматрасонӣ ба аҳолиро фаро гирифта мавриди таҳлил ва баррасӣ қарор дода шуд. гузориши Мафнушкур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.